Дуруд ҳамдиёрони азиз, баъзе патсиентҳои мо савол метиҳанд, баъд дар баъзе роликҳомон комментарияш намебуданд, мехонамшон. Барои простатит бисёр савол доданд, ки чӣ кор кунем, ки амира табобат кунем. Ира пешгирӣ кардан дар кора. Пешгирӣ кунӣ бисёр хуб мешавад. ҳозир ҳама ғизоҳо химиявӣ шудагиҳ. Ҳаракат кунен, гиёҳида бигзарен. Ҳамин вақти баҳор мешава, чӣ меваи баҳорӣ меша хӯрдан дар кора. Чӣ алафҳои баҳорӣ меша хӯрдан дар кора. То пудина ва сеалаф ва чикри ва дига ҳамин маводое, ки дар кӯҳ мебирояд, варо хӯрдан дар кора. Вай устухони одама пир мекуна. мағзи устухона пир мекуна. Баъд ай гиёҳҳо ҳаракат кунен, ай гиёҳҳо дар хӯрокотон партоен, бихӯрен. ё ки ай гиёҳҳо ҳаракат кунен, чой кунен, ки пешгирӣ мешава. мо гуфта будем, ки то ҳамин 40 солагира мард ба қувватай. Баъди 40 сабук мешава. И ҳама мағзи устухон холӣ мешава. Барои ра пешгирӣ кардан ҳатман ғизоҳои ҳамин белодоштагӣ хӯрдан дар кор, кӯҳӣ хӯрдан дар кора, ҳамин гиёҳҳое, ки ҳамин чизода фоида дора хӯрдан дар кор, алафҳое, ки баҳор меша, ира ҳамавақт хӯрдан дар кора. Ана мо барои ҳамин устухона бо пир кардан, мо хумон отдельно, агар хоҳем, мо кальсий тайёр мекунем. Кальсий тайёр мекунем, ки ҳамин устухона пир мекуна. ира пешгирӣ кардан дар кора. Агар пешгирӣ накунӣ, одам беқувват мешава, мерава дига баъди 40 тамом мекуна ҳама. бояд пешгирӣ кунед. Ина марҳамат мо кальсий тайёр мекунем, ина маводои ҳамин табиира истифода барен. И ҳамаи бепулай, дар қадира ҳай, дар бозоро арзон гирифта истифода бурда хӯрдан дар кор. Раҳмат барои таваҷҷӯҳтон.